ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи як дар ноҳияи рӯдакӣ бо оризаи марди 40 солаи сокини ноҳияи мазкур муроҷиат намудааст ки 22 сентябри соли 2022 марди 36 солаи сокини шаҳри Турсунзода бо роҳи фиреб ба боварияш даромада аз ӯ автомашинаи боркаши калони тамғаи Сканияро бо притсеп ки арзишаш 170,000 сомониро ташкил медиҳад нархгузорӣ намуда гирифта ваъда додааст ки дар муддати кӯтоҳ маблағашро бармегардонад, аммо то ҳол барнагардонидааст. ҳамзамон гумонбаршуда бо роҳи фиреб ва сӯистифодаи боварӣ ба эътимоди марди 59-солаи сокини ноҳияи рӯдакӣ даромада аз ӯ автомашинаи тамғаи боркаши камазро ба маблағи 75,000 сомонӣ нархгузорӣ намуда автомашинаи мазкурро дар шаҳри Турсунзода ҳамчун оҳанпора фурӯхта маблағи ба даст овардаашро ба манфиати шахсии худ сарф намудааст. оид ба ин ҳолат тафтишот идома дорад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи яке дар ноҳияи Фирдавсӣ бо оризаи ҷавони 24-солаи сокини ноҳияи Рашт муроҷиат намудааст ки 4 ноябри соли 2022 тахминан соати 9:30 ҷавони 21-солаи сокини пойтахт бо тариқи зӯроварӣ аз ҷайби шимаш 2700 сомониро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. нисбат ба ин ҳолат тафтишот идома дорад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи ноҳияи Дӯстӣ бо оризаи марди 40-солаи сокини ноҳияи мазкур муроҷиат намудааст ки 12 ноябри соли 2022 тахминан соати 21:00 шахсони номаълум бо роҳи пинҳонӣ вориди манзили истиқоматияш шуда аз он ҷо 39,600 сомониро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия ҷавони 31-солаи сокини ҳамин ноҳия ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуд. оид ба ин ҳолат тафтишот идома дорад.